Салом, тамошобинони азиз, ин ман Набиҷон Юсупов бо шумо бошам. Дӯстони азиз, лайк монданро фаромӯш накунед, ба канал обуна шавед. хуб, мавзӯи мо имрӯз овозхони тоҷик Фирӯза Ҳафизова инстаграмро ба як пойгоҳи хуби даромадии пулӣ ва кӯмак ба ниёзмандон табдил додааст. ин овозхони фаъол аз баҳсбарангези чеҳраҳо дар инстаграми тоҷикӣ ҳоло тамоми таъолашро ба он равона кардааст, ки теъдоди аъзоёни саҳифаиш дар инстаграм ба пеш аз 1 миллион нафар расонад. дар суҳбати ихтисосӣ Фирӯза роҷеъ ба мавзӯъҳои мухталифаш аз ҷумла аҳамияти инстаграм дар зиндагии худ, ки ҳавли нимсохтааш дар душанбе ва баҳсу дағалфуторияш бо корбарони шабакаҳои иҷтимоӣ гуфт. Фирӯза Ҳафизова инстаграм ҳоло як саҳифаи маъруф дар ҷаҳон аст ва тамоми мардуми дунё, ҳам соҳибкору ҳам овозхон афроди машҳур аз ин саҳифа истифода мебаранд. ман мехоҳам, ки саҳифаамро маъруф ва шумораи корбарони онро ба 1 миллион нафар расонам. ҳоло саҳифаи ман 281 000 аъзо дорад. Фирӯза мегӯяд, албатта ман дар саҳифаи инстаграм ҳар аксе мегузорам барои ман як рекламаи хуб аст. боз ҳар рекламае, ки ман дар ин саҳифа мегузорам, маблағ меистад. ман аз саҳифаи инстаграм худ фоидаи хуб мебинам. масалан, ҳар касе, ки мехоҳад дар история ё рӯи саҳифаи ман моли худро тарғиб кунад, албатта маблағ пардохт мекунанд. ба ғайр аз ин, дар ин саҳифаи ман ба афроди ниёзманду паршикаста кӯмак мекунам. агар махфӣ набошад, тақриби як мол ё маҳсулот дар саҳифаи шумо чӣ қадар арзиш дорад ва дар маҷмӯъ даромадатон аз ин саҳифа чанд аст? хайр, рости гап, ман кам ё беш нагӯям, ки як маблағи миёна аст, баъзан 3000 сомонӣ ва баъзан 5000 сомонӣ. бале, хуб нест? Бисёр хуб аст. масалан, ҳар маводи таблиғе, ки дар история барои 24 соат мегузорам, як рӯзаш ба аз 500 сомонӣ сар мешавад. шумо гуфтед, аз афроди ниёзманд ҳам тариқи ин саҳифа кӯмак мерасонед. чунин муроҷиатҳо зиёданд. бале, хеле зиёд аст муроҷиат. ман худам ҳам вақте мебинам як нафар бемору камбизоат асту ба дасти кӯмак ниёз дорад, муроҷиат мекунам, кӯшиш мекунам, ки кӯмак расонида шавад. дар бисёр ҳолат, вақте ки ман дар бораи онҳо дар саҳифаи ҳам маводе нашр мекунам, мебинам, ки мушкилии онҳо осон мешавад ва ба онҳо дасти ёрӣ дароз мешавад. ман ба он мардуме, ки муроҷиати маро рад намекунанд ва барои кори хайр ба ман ҳамроҳ мешаванд, ташаккур мегӯям. бештар ин корро муҳоҷирон аз Русия мекунанд. мегӯяд, дарди дардмандро касе мефаҳмад, ки худаш ҳам дарду ранҷ кашидааст. ман ҳам, ки дар зиндагии танқисӣ зиёд кашидам, онҳоро хуб мефаҳмам ва хушҳолам, ки муроҷиати ман натиҷа медиҳад. вале бисёриҳо аз суҳбату наворҳои шумо дар инстаграм интиқод мекунанд. мегӯянд, Фирӯза дар суҳбатҳояш аз марзи одобу ахлоқ мегузарад, дағал суҳбат мекунад. посухи шумо чӣ аст? албатта, мардум дар ин бобат ҳатто хато намекунанд, бале вақтҳои охир мардум бисёр дағалона рафтор мекунанд. ман 12 сол боз рӯи саҳна ҳастам ва онҳое, ки маро мешиносанд, медонанд, ки ман чунин духтар набудам. аз сабабе, ки як соли пеш, агар ёдатон бошад, дар ҳаққи ман тӯҳмати ногаҳон шуд, гӯё ман модарамро кӯмак намекардам. ин як дурӯғ буд. онҳо маро дар зиндагӣ бисёр таъхир карданд, нисбати ман афроҳои қабеҳе гуфтанд. дар зиндагии ман як марҳилаи бисёр мушкил буд. тамоми дунё ба фикрам ба ман ҳамла карданд. ман ҳам дигар худро дошта натавонистам ва дигар бо ҳар касе, ки бо ман бад муносибат мекунад, мисли худашон рафтор мекунам. ман ҳамин хел духтар ҳастам, мегӯяд Фирӯза.
дар бораи мушкил дар муносибататон бо модаратон ёдовар шудед? Чаро инчунин сару садоҳо атрофатон сар зад? Як матал аст ки себро кирм аз даруни худаш мехӯрад. Ба ман ҳам ҳамин ҳодиса рӯй дод. Ин корро аз даруни хонаводаи худам, як ҳамхунии худам кард. Дар ин бора дигар суҳбат кардан намехоҳам. Бо хотире ки сахт ранҷидам, то ҳол ин дог аз дили ман пок нашудааст. Ман хеле мехостам ки ҳама зуд аз хотирам равад. вале бо модаратон ҳолу муносибататон хуб аст? бале, на танҳо ба модарам, ба ҳар касе ки дастам мерасад кӯмак мерасонам. Бисёртар мехостам бигӯям ки иттифоқ бошанд ва нагузоранд ки онҳоро ҷое озор диҳанд. фирӯза ҳам мақомот ва ҳам мухлисон аксаран аз забони гуфтугӯи овозхонаи тоҷик дар расонаҳо интиқод мекунанд. соли пеш аз Зайнураро барои як суҳбаташ дар як расона танқид карда буданд. бо худи шумо ҳам вақте бо русӣ суҳбат кардед чунин ҳолат рух дода буд. бисёриҳо аз муносибаҳои ва забони гуфтугӯи овозхони афғон масалан ситоиш мекунанд. дуруст аст, мо санъаткорон ҳангоми суҳбат каме забонамон мепечад ва худро гум мекунем. мушкил ин аст ки мо ба ду забон лаҳҷа ва адабӣ суҳбат мекунем. аслан лаҳҷа гап мезанем, вале дар минбар бояд адабӣ гап мезанем. бо забони русӣ ҳам ман суҳбат кардам ва каме хато рафта буд ки дигар ҳамин сару садоҳо шуд. русҳо мегӯянд человек без комплексов. ман ҳамин хел одам баъзан ҳар чизе ки забонам ояд мегӯям. дӯстонам ҳама инро мегӯянд хато. зимни суҳбат ба забони тоҷикӣ ҳам хато мекунем. ёдам ҳаст чанд соли пеш дар яке аз аввалин суҳбатҳоятон дар бораи хонаатон суҳбат мекардед ки сохтмонаш идома дошт. сохтмон ба иттимом расид. ман дар наздикии бозори халқ ба як ҳавлии хуб сохтам. вақте дар бораи ин хона суҳбат кардед ҷигарам реш шуд. чун онро фурӯхтам. сохтмонаш ба итмом расида буд. фақат таъмири дохилии хона монда буд. аммо вақте ки дар маркази шаҳр дар як бинои баландошона хона гирифтам, ба маблағи зиёд дар кор буд ки он хонаро таъмир ва обод кунам. ҳавлиро фурӯхтам. ҳоло хушбахтона боз як ҷои дигар замин гирифтам ва боз мисли ҳамон ҳавлӣ қаблии сохтмонро шурӯъ мекунам. соли 2017 дар зиндагии шахсӣ барои шумо чандон соли хуш набуд. гуфта будед ки аз шавҳаратон ҷудо шудед. ҳоло чӣ ҳол доред? ин нохушиҳо пушти сар шуд? ҳоло рости гап дар зиндагӣ танҳо ҳастам ва ҳамин танҳои худро мепарастам. дар фикри шавҳарам нестам. ман одам меҳнаткаш ҳастам ва мехоҳам барои ояндаи хуби кӯдаконам ҳама корро кунам. албатта танҳоӣ хуб нест ва одамро ба ғам мепечонад, аммо ман бештар танҳоиро мепарастам, чун касе ба ман гапи баланд намезананду ҳамла намекунанд. дар зиндагии шумо ҳам мавриди хушунат ё зӯроварӣ қарор гирифтед? бале, дар зиндагии ман ҳам зӯроварӣ ба лату кӯб буд, вале ман таҳаммул накардам. набояд зан чунин хушутанашро қабул кунад. зӯроварӣ дар тарафи собиқ шавҳарам буд ки маҳз аз ҳамин зӯроварӣ сабаб шуд ки оилаи мо пош хӯрд. барои ҳамин ба ман занони тоҷик тавсия медиҳам ки ягон нави зӯровариро сабру таҳаммул накунанд. шумо ба наздикӣ дар сафари ҳунарӣ ба Русия омадед. чӣ хел гузашта барномаатон? бале, дар Москав 4 ва дар шаҳри Санкт-Петербург як консерт доштем. тавре аз мухлисон ваъда карда будам ки суманак ва ҳам нони чапотӣ бурдам. мухлисон ба ман тӯҳфаҳои хубе карданд. дар Русия тоҷикони зиёдеро серу пур ва муваффақ дида хурсанд шудам. аз ин ҷо боз стилю
сумкаҳои вазнин дар фурудгоҳи Москав поин шудем. Беш аз 100 нони чапотӣ бурдам. Дар толор зуд ҳама гирифта хӯрданд ва як воқеа маро ҷигархун кард. Ду ҷавон чапотиро бӯй мекашиданд, бӯи ватанро эҳсос карданд, мехостанд. дӯстони азиз, ин буд вазифаи мо имрӯз, ки шумо чӣ фикр доред дар бораи Фирӯза Ҳафизова ва ба фикри шумо ояд Фирӯза Ҳафизова хеле занаки бисёр хуб аст, ки ёрдам мекунад ба ҳама ва аз Инстаграм хеле даромади хуб дорад.